ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Имрӯз 7 августи соли 2024 ва дар имрӯза навормон 6 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар наздикии бозори Корвон, 3 хонага дар 46 микрорайон диагностика, 4 хонага дар 64 микрорайон назди бозори Корвон, ҳавлии фурӯшӣ дар маҳаллаи Навбаҳор ва боз хонаҳои фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор ва шаҳри Ваҳдат ҳам низ ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, назди махозаи Дастрас дар Харур аст. поёни корвон мебошад. 4 дар хона дорад. ҳаммом, ҳоҷатхонаи дарунӣ ва ҳаммом, ҳоҷатхонаи берунӣ ҳаст ва ошхона ва тақхонаям ҳаст. 1.5 сотиқ замин мебошад. нархаш 630 000 сомонӣ. боз муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед дӯстони азиз. 1.5 сотиқ замин, 4 дар хона дар поёни корвон, маҳаллаи Гулбута пеши мағозаи Дастрас, 630 000 сомонӣ. ва чӣ хеле ки аз суратҳои хона маълум аст, хона таъмир дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Деҳотӣ 24, 46 микрорайон, тарафи диагностика, ба лаби дарё наздик, поликлиника наздикии хона, беморхонаи Истиқлол наздик, супермаркети Ёварам наздик мебошад. хона 3 хонага бо масоҳати 69 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат аст дӯстони азиз. ҳуҷҷатҳош ҳастанд, мегӯяд соҳиби хона. нархи хона бошад 660 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед дӯстони азиз. дар чорум ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. худи бино бинои кирпичӣ мебошад дӯстони азиз. марҳамат. 3 хонага 69 квадрат дар чорум ошёна 46 микрорайон. ҳавлии фурӯшӣ дар Табачка, маҳаллаи Навбаҳорда ҷойгир аст дӯстони азиз. дар наздаш мактаб, боғчаи кӯдакона, медпункт яъне бунгоҳи тиббӣ, 3 та хона дорад. коридор, тақхона, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. обу барқаш доимӣ, ҳуҷҷатош 100% менависад соҳиби хона. нархаш бошад 400 000 сомонӣ. боз ҳам арзон мешавад ва ҳам бо квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе алиш мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед дӯстони азиз. 1.2 сотиқ замин аст. 3 дар хона дар маҳаллаи Навбаҳор, шаҳри Душанбе. аз наворе ки соҳиби хона рӯӣ карданд ва аз суратҳо маълум аст ки хона таъмир дорад ва таъмираш ҳам хуб аст. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз, фурсати хубро аз даст натиҳед. ҳам фурӯш мебошад ва ҳам алиш мешавад. барои ҳамин вариантҳо бошад, занг занед, аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед, пешниҳод кунед вариантотона. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шуроби Искандарда ҷойгир аст дӯстони азиз. назди мактаби 56, мағоза, дорухона, мактаб 200 метр масофа ҳамагӣ. 3 дар хона дорад. 1 коридор бо тамоми ҷизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне яхдон, кондитсионер, 2 шкаф, кресла ҳамаш меистад дӯстони азиз. хонаам мехаред, медироену зиндагӣ мекунед. дар 5.5 сотиқ замин ҷойгир аст ва як анҷомхонаи калони 10x8 дорад. анҷомхонааш қариб 80 метри квадратӣ дӯстони азиз. анҷомхонаи калон. марҳамат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран.
рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ чун ҳар вақта занг занед пурсон шавед. нархи ҳавлӣ бошад ҳамагӣ 330 000 сомонӣ. боз савдо мешавад, фавран срочна фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстони азиз, бениҳоят варианти хуб аст, аз даст натиҳед. 5.5 сотиқ замин, 3 дар хона дар шуроби Искандар, шаҳри Ҳисор, 330 000 сомонӣ бо ҳамаи чизу чорааш. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, 64 микрорайон. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст дӯстони азиз. як қадам ҳамин назди бинода ҳам мактаб аст, ҳам боғчаи кӯдакона. бениҳоят минтақаи хуб аст ва дар наздикии хона ҳам бозори Корвон, ҳам бозори Саховат ва ҳам Сиёмамол қарор аст дӯстони азиз. бениҳоят аз ҷиҳати зерсохт, яъне инфраструктура, минтақаи хуб аст. 4 хонага 100 метри квадратӣ мебошад дар 5 ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошёна иборат аст. нархаш бошад 780 000 сомонӣ. рақамҳои барои тамосида рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ин хоная мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед дӯстони азиз. дар он ҷо ҳамашро фаҳмондагием, ҳам адресша фаҳмондагием, ҳам мактабу садика дар пеши бино нишон додагием. хулас ҳамашро фаҳмондагием. дароен тамошо кунед. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаи. ҳавли иборат аз 11.5 сотиқ замин мебошад. 9 дар хона дорад. бинои 2 ошёнага чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, заминаш калон аст, биноям калон мебошад. 9 дар хона дорад дӯстони азиз, 2 этаж ва сохташам хуб аст дӯстони азиз, бо ғишти пухта. нархи хона бошад 440 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ин хоная мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. дар комментария ман ссилкаша мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед дӯстони азиз. ҳавли хуб аст дар шаҳри Ваҳдат. марҳамат. фурсатро аз даст натиҳед. ҳам заминаш калон мебошад, ҳам худи бинои истиқоматиам бинои калон аст дӯстони азиз. барои оилаи калон беҳтарин. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.